Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ ва по многочисленным просьбам мо ҳаракат кардем якчанд хонаҳои арзонро барои шумо интихоб карда як видеонавор сохтем. Барои ҳамин ҳатман обуна шавед дар канали мо, яъне подписатсия кунед. Мо ҳаракат мекунем ҳар рӯз барои шумо видеонаварҳои нав партоем, проектҳои нав кунем ва лайкро ҳам ҳатман монед аётон набуред. Чӣ фикр доред, ҳатман дар комментария нависед. оиди хонаҳо, оиди канал, чӣ мехоҳед дар канали мо бинед, нависед. Курси рубл 1000 рубл 154 сомону 56 дирҳам мешавад имрӯз 20 январи соли 2021. Так что ж, рафтем. хонаи фурӯшии навбатӣ ҳавлӣ мебошад бародаро, дар шаҳри Ваҳдат, Якатол, назди Говбозорда. 4 сотик замин, 3 дар хона, ҳамом дорад, дуруж кирпичи пухтаяй, забор бардоштагӣ маҳкамай. Бо сексия алиш мешава ва об, свет проблема надора. Наздики пеши роҳи калонай, 500 метр дура роҳи калон ва номерош дар рӯи экранай. Занг занед, маслиҳат кунед. Сексия катиам алиш мекардай, дар шаҳри Ваҳдат ҳам боша сексия алиш мекардай. дуюм хонаи фурӯшӣ квартира дар шаҳри Душанбе мебошад. Дасткори помощ, кӯчаи Айнӣ, ноҳияи Шомасур, шаҳри Душанбе. Якхонага, духонага кардагиан дар сеюм ошёна, доми 16 этажа, яке аз беҳтарин домҳои шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. хона да ремонти беҳтарин кардагиан, ремонти қимат кардагиан. стиральни машина дора, кухонӣ гарнитур дора. дом худаш назди роҳдай рӯпарӯи бизнес-центри Созидания. Техпаспорт дора, лифто дора, свет, об 100%. оинаҳошон тарафи двор нигоҳ дора. дворда детский площадка ҳастай. нархаш охиронай, обмен намешава. ҳама нарху наво ва рақамош дар рӯи экран. сеюм хонаи фурӯшӣ замини холӣ мебошад, гирдаш маҳкам. баландии девор 5 метр ба фундаменти бақувват, лаби роҳи асфальт, 4 сотик мебошад. сертификат, парванда ва қарори замин ҳаст. кӯлпистада, шаҳри Душанбеда. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои телефон ва нархи хона, нархи замин яъне дар рӯи экран мебошад. чорум хонаи фурӯшӣ квартира мебошад. духонага квартира дар сеюм ошёнаи доми элитни. доми элит мебошад. ягона хиди домай, ягона подъезд дора. 61 метри квадратӣ дар 91 микрорайон. хотиррасон мекунем ки 91 микрорайон ин дуюм микрорайон баъди центр мебошад. ҷош беҳтаринай, хона баъди ремонтаи навай, ягон кас зиндагӣ кардагӣ нестай, олӣ бо чизу чораш мефурӯшанд. ориентираш назди беморхонаи рақами 10. панҷум хонаи фурӯшӣ сехонага мебошад. дар чорум ошёна, 86 метри квадратӣ дар маркази шаҳри Гулистон, Қайрокум. нархаш 228 000 сомон. бо савдо ҳам мешава. бо гуфти соҳиби хона, дом худаш вторичный рынок, яъне ки домои аввала, домои новостройка нестай. бе ремонтаи коробкаяй. хонаҳош калон ва худи бино бо ғишти пухта сохта шудааст. рақамҳои мобилиш дар рӯи экранай. занг занед, савдо кунед. шашум хонаи фурӯшӣ якхонага мебошад. даҳёвон дар дуюм ошёна, 32 метри квадратӣ. чихе гуфтем ёвонда, кӯчаи Ҷомида. 160 000 сомон. бо савдо мешава. доми кӯҳнаяй, вторичный рынок. дом худаш 4 этажа, ремонт люкс кардагиай, бо чизу чораш мефурӯшанд ва больницаи нав қариби домай. дом худаш рақами 143. рақами телефонаш дар рӯи экранай. марҳамат, занг занед. касе мехоҳад даҳёвон хона гира, арзон кунед, савдо кунед. ба фикрам хона хубай. ҳафтум хонаи фурӯшӣ духонага мебошад. дар 13 ошёна, 54 метри квадратӣ. дар Зарафшон, 185 000 сомон. бо савдо мешава. шаҳри Душанбеда. бе ремонтаи коробка.
ва дом бо гуфти соҳиби хона марти соли 2021 супорида мешавад. дар дом ду талиф мешавад. райони хубай, не ки ҳақиқатан да Зарафшон беҳад райони хубай ва беҳтарин, ҳамин гуфтанем ки беҳтарин транспортная развязка дорад. То есть беҳтарин ҷои транспорт ҳамин Зарафшоне ва Садбарга Душанбе. ҳамин хона бе посредник фурӯхта мешавад. соҳиби хона фурӯхта исташа, занг занед, савдо кунед. ҳаштум хонаи фурӯшӣ духонага мебошад, 51 метри квадратӣ дар 112 микрорайони шаҳри Душанбе. Нархаш бошад 270 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. ва ростига ман аввал ҳайрон шудам чи бехе нархи арзон, чи ба ки райони беҳад хубай, ремонтшам хубай. Яке мефаҳмам ки хона дар такхона мебошад, то есть полуподвалда қарор дорад. аз ин ҳисоб нархаш паст мебошад. ҳуҷҷатҳояш тайёр аст, ҳамаи шароитҳо барои зиндагӣ кардан муҳайё мебошанд. об, барқ, оби гарм, термикс, яъне мавҷи истиқлол, интернет ва ғайра ҳамаш ҳастай. бо каме арзон мешавад ва соҳиби хона илтимос мекунад ки беҳуда зангиш назанед. барои ҳамин рақамош дар рӯи экранай, занг занед, кадом мида мақбул шава, савдо кунед, савдо мешавад. нуҳум хонаи фурӯшӣ ҳавлӣ мебошад, дуэтажа ҳавлӣ, 6 хонага, 4 сотик замин дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад, наздики чойхонада гардиши ёвон. фавран фурӯхта мешавад ва обменам мешавад. дӯстони азиз, нархаш 280 000 сомонӣ ва плошади дом 180 метри квадратӣ. ва даҳум хонаи фурӯшӣ ҳавлӣ мебошад, як этажа ҳавлӣ, 4 хонага, 5 сотик замин, не хато кардам, 52 сотик замин дар шаҳри Хуҷанд Кӯйбишевда бо нархи 200 000 сомонӣ, бо арзонам мешавад. большой агарод дора, гуфти соҳиби хона, ваннаи комната дора ва даёми 8 куба дора. обши ҳамаш состоянияш хубай, срочно фурӯхта мешавад, арзонам мешавад. барои ҳамин рақамошон дар рӯи экранай, занг занед, арзон кунед. 11 хонаи фурӯшӣ ҳавлӣ мебошад, як этажа, 4 хонага, 3 сотик замин дар 14 микрорайони шаҳри Бохтар Қурғонтепа. 2 хона 6 ба 3 мебошад, детскиш 3 ба 3,2, кухниш 3,2 ба 4, баняш 1,5 ба 3,2 ва коридораш 2,5 ба 7. занг занед, савдо кунед. ва охирон хонаи фурӯшӣ ҳавлӣ дар шаҳри Душанбе мебошад, як этажа ҳавлӣ, 3 хонага, 2 сотик замин, ориентир назди ресторани Токида. нархаш 200 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. плошади хона 70 метри квадратӣ, кухни, санузел ҳама чӣ дора, барои калон наздикай. занг занед, дӯстони азиз, савдо кунед. аммо хайр мегӯям, дӯстони азиз, ҳатман лайкро ва подписатсияро аятон набароред. То боздид.